ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Рахштеҷи. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 15 та мошини арзон тайёр кардагем, пешкаши шумо мекунем. Навори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор аст. Мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо кунем. Курси имрӯза бардорон 1000 доллар рӯсӣ баробар аст ба 150 сомонӣ. Агар имкон нашуд видеои моро поделиса кунед ба имо ва ба дига сайтҳоятон. мо навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 бародаро соли барои 16400 бензини холияй, абиё мотор 1.6 инжекторай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошини истода ядота меличовка дора. Мошин нав мотор кардагияй, короче коробкаш дуст корисш мепартоя. балонош миёна, ҳуҷҷатош буд шидагия, аккумулятори нав дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 7500 сомона бо курси имза гирем. 50000 рубл мешавад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро. кадоитон дар мошин дар кора занг занед, дига маълумот чахтон гирем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро седан, соли барои 1992, судишфурӯш бензин газай, абиё мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. состоянии мошин беҳтаринай, мотор нав кардагияй, ҳуҷҷатош тамом шудагияй, қарор дорад дар ноҳияи ёгон. нархаш 18000 сомона бо курси имза гирем, 120000 рубл мешавад. кадоми мошинхари аниқай, занг зана бо арзон мекунем ё ки бия мошина бина бо муомила дора. рақамош дар рӯи экрани шумо бардора. кадоитон мошинхаре на занг зане, дига маълумот шахтон гирен. мо навомна давом медиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback бародаро соли барои 1995, судишфурӯш бензини холия, абиё мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. состоянии мошин беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи мастчоҳ, нархаш 24500 сомона бо курси имза гирем, 164000 рубл мешавад. мошин бо арзон мешавад, алишам мешавад, нархи вариант мондагиян. рақамош дар рӯи экрани шумо бардора. кадоитон мошини алишдони харидане, занг зане, дига маълумот чахтон гирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бародаро соли барои 1995, судишфурӯш бензин газай, абиё мотори 1.8 литрай, коробка передачаш механикай. состоянии мошин беҳтаринай, 4 та балони нав дорад. ҳуҷҷатош 1 сола кардагӣ тайёр дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ҳамин сечка, нархаш 35000 сомона бо курси имза гирем, 134000 рубл мешавад. ҳай бо мумкин арзон кунам бародаро. кадоитон ин мошина харидане, занг занед, дига маълумот чахтон гирем бародаро. кадоитон дар канали мо меҳмон бошед, обуна шавед, баъд як та лайк гузорен. далши видеонавори моро тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Sedan бародаро Opel Vectra A, соли барои 1994, судишфурӯш бензин газай, абиё мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. состоянии мошин беҳтаринай, қарор дорад дар ноҳияи Фарход бародаро. нархаш 21500 сомона бо курси имза гирем, 144000 рубл мешавад. кадоми мошинхари аниқай гуфтагия, мошин бо арзон мешавад, фақат савдо дар пеши капот. рақамош дар рӯи экрани шумо бардора. кадоитон ин семи Vectra хариданен, занг зане, дига маълумот чахтон гирен. мо навори имрӯзамона давом медиҳем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F бародаро Caravan, соли барои 1997, судишфурӯш бензин газа, абиё мотори 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолати мошин ягон камбудӣ надорад, ҳамаҷо 100%, ҳуҷҷатош тамом шудагияй. қарор дорад ин Caravan дар шаҳри Душанбе бародаро, нархаш 35000 сомона бо курси имза гирем, 134000 рубл мешавад. ҳай мумкин бо арзон кунад. рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, дига маълумот чахтон гирен. мо навома давом медиҳем. кадоитон дар видеонавори мо лайк намуда бошед, лайк монед ва далши навори моро тамошо кунед. раҳмат барои ҳаматон бардорам. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Sedan бародаро бояд дига, соли барои 1990, судишфурӯш бензин газай, абиё мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. ҳолаташ беҳтаринай, 4 та балони нав дора, ҳуҷҷатош 1 сола кардагияй.
қарор дорад дар ноҳияи Исфара нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 167000 рубл мешавад. кадоми мошинхара гуфтага бо савдо мешава арзон мешава. варианти алишам ҳастай. марҳамат вариантона пешниҳод кунед. рақамош дар рӯи экрани шумо бардоро занг занед дига маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. ваз 2110 бародаро соли балия шуд 2007 сӯзишвориш бензин газай. объем мотори 6 литрай коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтаринай ҳуҷҷатош тамом шидагиай. қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 13500 сомонай бо курси имрӯза гирем 90000 рубл мешава. бо арзон мешава мошина солош навай. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед дига маълумотша худтон гирен. мо навори имрӯзамонро давом медиҳем. мегзарем ба эълони навбатӣ. ваз 2110 бародаро бояд дига бисёр бародаро хоҳиш карданд. соли барояш 2004 сӯзишвориш бензини холияй. объем моториш 1.5 литрай коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтарина чихеле ки дар сурат мебинед ягон камбудӣ надорад. ҳозирашда дискҳои простой задагиай. яксола тонировка дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, салониш кожняй. мошин нархиш 26500 сомона бо курси имрӯза гирем 177000 рубл мешава. қарор дорад дар шаҳри душанбе бародаро. бо арзон мешава алишам мешава ба ягон опел хачибеки состояниш хуб бошад. беҳуда занг назанем гуфтагай хоҳиш кардагай. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро кадомитон мошин харид алиш карданен марҳамат. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. ваз 2114 бародаро соли балия шуд 2005 сӯзишвориш бензин газа объем мотори 6 литрай коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтаринай ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 20000 сомона бо курси имрӯза гирем 134000 рубл мешавад. бо арзон мешавад муомила дора уфтага кадоми харидори аниқай занг занад. марҳамат бародаро рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед дига маълумотша худтон гиред. мо навомро давом медиҳем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мерседес бенз C класс бародаро соли балия шуд 2001 сӯзишвориш бензин газай. объем моториш 2 литрай коробка передачаш автоматай. состояни мошин беҳтарина ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд нархаш 65000 сомона бо курси имрӯза гирем 436000 рубл мешавад. бо арзонам алишам мешава ҳамихи вариант дорад. кадомитон мошини алишӣ доред ки хариданед рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро занг занед дига маълумотша худтон гирем. мо навомро давом медиҳем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. бояд дига бардорам хали мерседес бисёр бародаро хоҳиш карданд. мерседес бенз класс элегансай соли барояш 2000 сӯзишвориш бензин газай. объем мотори 1.8 литрай коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтаринай мошин як даст гаштагиай вагонияй ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе нархаш 46000 сомона бо курси имрӯза гирем 308000 рубл мешава бародаро. ай мумкин бо арзон кунад. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро кадомитон мошина хариданед ки алиши ягон вариант доред марҳамат занг занед дига маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. грузовой газель бародаро соли балия шуд 2000 сӯзишвориш бензин газай коробка передачаш механикай. ҳолати мошин беҳтаринай ҳуҷҷатош нав кардаги яксола тайёрай. қарор дорад дар ноҳияи мастчоҳ бародаро нархаш 25000 сомона бо курси имрӯза гирем 167000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтага савдо дар пеши капот дар пеши мошин. рақамош дар рӯи экрани шумо бародаро кадомитон мошин харид ҳамин газела занг занед дига маълумотша худтон гирем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. опел зафира бародаро соли балия шуд 1999 сӯзишвориш бензин газай. объем мотори 1.8 литрай коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтаринай 4 балони нав дорад. ходовои 100%. 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри панҷанке нархаш 37500 сомона бо курси имрӯза гирем 151000 рубл мешавад.
бо арзон мешавад савдоаш пеши мошин. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назанед мардоро. рақамош дар рӯи экрани шумо мардоро занг занед, ҳамин мошине ки дар шаҳри Панҷшир қарор дорад харед карда дага кунед. бегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бардоро соли барош 1996 шӯсӯраш бензин газай. объем моторак 6 литрай, коробка передачаш механикай. состояни мошин беҳтарин аз задагӣ пӯсидагӣ надорад ба маълумоти соҳиби мошин. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 15 000 сомона бо курси 19 гирем 99 000 рубл мешавад. кадоми мошин харай гуфтага бо арзон мешавад, муомила дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо бардоро занг занед, дигар маълумоташа худтон гирен. ин буд 15 та мошинои арзони мо бардоро. дар комментария нависед ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастай. мо кӯшиш мекунем ки дар наворҳои оянда пешкаши шумо кунем. то видеоҳои оянда бардоро худо нигаҳбони намаи шумо.